Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор мошинои арзон омода кардагаем пешкаштон мекунем. Мошинои молодёжни ҳар хела мошина астай. Навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментария нависед ки чӣ хел мошинҳо дар кор ба шумо. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ ёки замин, хона, квартира ягон чизи фурӯш доред, дар имо ва дар ватсапи мо рӯй кунед, пешкаши харидорӣ мекунем дӯстон. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 152 сомону 70 дирҳам бародаро. Видеонавори моро падилиса кунед ба имо ба дигар сайтотон бародаро. Бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, сечка соли барош 1994 аст. Сӯзишвораш газ бензинаш кор мекунад. Гази евро 4 дорад. Объем мотораш 1.8 литрай. Коробка передачаш механика. Состояние мошин беҳтарин дӯстони азиз. Мошин задаги пӯшидаги надорад, ҳуҷҷат дорад чанд моҳи дига. Балонош нормали, ходовой созай. Мошин қарор дар ноҳияи Темурмалик. Нархаш 35000 сомона бо курси имрӯза гирем 128000 рубл мешавад. Мошин бо арзон кардан мешавад, савдои хуб дорад дӯстон. Варианти алиши ҳам дорад бо як Opel Caravan. Агар Opel Caravan дошта бошад, метавонед занг занед, маслиҳат кунед, алиш кунед бародаро. Рақамош дар рӯи экрани шумо, марҳамат, дигар маълумоти пурраш дар рӯи экрани шумо. Дӯстон, агар шумо мошини фурӯшӣ ёки хона, замин, квартира ягон чизи фурӯшӣ доред, мехоҳед реклама кунед, дар имо ва дар ватсапи мо рӯй кунед, мо пешкаши харидорӣ мекунем. Видеонавори моро лайк мудана фаромӯш накунед. Раҳмат барои дастгирии ҳаматон. Мо бошад наворо давом медиҳем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 дӯстони азиз, соли барояш 2000 май, сӯзишвораш бензини холияй. Мошин газ задагӣ нестай. Объем мотораш 1.6 литрай. Коробка передачаш механика. Состояние мошин беҳтарин дӯстон. Мошина ҳуҷҷатош буд шудагай, ходовой дорад нормалай, балонош миёна, центра замокай. Мошин как надай, задагӣ пӯшидагӣ надорад. Мошин як даст гаштагай. Мошин қарор дар ноҳияи айнӣ. Нархаш 18000 сомона бо курси имрӯза гирем 177000 рубл мешавад. Бо арзон карда мешавад. Варианти алиши ҳам дорад дӯстон. Бо ягон Мерседесо 190 кади алиш мешавад. Ҳам хел дошта бошед. Марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо, дигар маълумотша метавонед гирем бо. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 дӯстони азиз, соли барояш 1997 аст. Сӯзишвораш бензини холияй. Мошин газ задагӣ нестай. Объем мотораш 1.6 литрай. Коробка передачаш механикай. ҳолати мошин хуб аст дӯстони азиз, ягон кам буди надорад. Дигар маълумотша бо телефон. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 10500 сомона бо курси имрӯза гирем 68000 рубл мешавад. бо камтар дига арзон кардан мешавад гуфтагай бародаро. Рақамош дар рӯи экрани шумо, дигар маълумотша мегиред. хоҳиш кардагай фақат мошин харо занг зананд. Марҳамат, занг занед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B дӯстони азиз, Opel Duty, соли барояш 1996 аст. Сӯзишвораш газ бензинаш кор мекунад. Объем мотораш 1.8 литра. Агар ремонтиш кана мотор намезана гуфтагӣ. Коробка передачаш механика. Состояние мошин беҳтарин бародаро. Мошин ягон камбуда ҳамаш как надай, ходовой балонос созай. Фақат як камбуди, як краска мекунем гуфтагӣ. Кадоми харидорай ҳавайша бо маслиҳат мекунем гуфтагӣ, бо расходча минус мекунам. мошин қарор дар шаҳри Душанбе бародаро. Нархаш 18000 сомона бо курси имрӯза гирем 177000 рубл мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо, метавонед дигар маълумоти пурраша бо гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Opel Vectra A, соли барояш 1995. Сӯзишвораш бензини холияй. Мошин газ задагӣ нестай. Объем мотораш 1.6 литрай. Коробка передачаш механика. Состояние мошин хуб аст дӯстон. Мошин нахаридоя гуфтагай. мошин ягон камбуди надорад дӯстон. Фақат хайхтон бо мебинед як краскаш мумкин мекунед. Дигар ҳамашаш как надорад гуфтагай. мошина ҳай мекунед, мегарди соҳибаш ҳам маълумоту дагай. мошин қарор дар шаҳри Душанбе. нархаш 13500 сомона бо курси имрӯза гирем 88000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад. кадоми мошин харай, марҳамат дӯстон. рақамош дар рӯи экрани шумо. мегзарем дӯстон ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2109 дӯстони азиз, соли барояш 2000 май, сӯзишвораш бензини холияй. Мошин умуман газ задагӣ нестай. Объем мотораш 1.5 литрай. Коробка передачаш механикай.
сайзитари мошини хуб дӯстони азиз, мошин нахада 4 та балони 70% дорад, ҳуҷҷатош буд шудаги бародаро. мошин кагнадай фақат як камбудиш бинеки скорости 1 км партоя гуфтаги тамом, дигар ҳамаҷош кагнадай. мошин дар Душанбе нархаш 6500 сомона ба курси имрӯза гирем 42000 рубл мешавад бародаро. рақамош дар рои экрани шумо агар шумо харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша бо худтон гирем дӯстон. мо наворумо давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 2107 дӯстони азиз, соли бароишаш 2007 судишвориш бензини холияй, объем мотораш 1.6 литрай, коробка передач механика, сайзитари мошин беҳтарина дӯстон. мошин хадавой дорад, 4 та балони нав дорад, тонировкаш 10 моҳи дигай, самбуфери магнитофон ҳамаш ҳастай. мошина фарош нав задагай, мошин қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш 22000 сомона ба курси имрӯза гирем 143000 рубл мешавад. бо арзон карда мешавад, бо савдои хуб гуфтааст. рақамош дар рои экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша худтон гирем дӯстон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ваз 2112 дӯстони азиз, соли бароишаш 2005 судишвориш бензини холияй, объем мотораш 1.6 литрай, коробка передач механикай. ҳолати мошини хуб дӯстони азиз, балонош нормалӣ, хадавой дорад, дигар маълумоташ бо телефон. мошин қарор дар шаҳри Ваҳдат, нархаш 17000 сомона ба курси имрӯза гирем 111000 рубл мешавад. бо арзон карда мешавад, бо савдои хуб дорад гуфтаги соҳибуш. мошина биён пеш бинен, бо савдо карда мешавад. рақамош дар рои экрани шумо, дигар маълумота метавонед бародаро занг зада худтон пурсем. бо марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2115 дӯстони азиз, соли бароишаш 2005 судишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.5 литрай, коробка передач механика, сайзитари мошин хуб дӯстон. 1 сола ҳуҷҷат кардаги тайёра, аккумулятори нав дорад, карбюратораш нав кардаги, коробка нав, газ бензин 100% кор мекунад. ярдум электрофа кор дорад гуфтаги, кузову кор дорад, ҷои капоту ва крил амфикантар камбуди дорад. балонош 90% гуфтаги, магнитофон дорад, ҳамаҷош кагнадай, транзитай. мошин қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш 10800 сомона ба курси имрӯза гирем 70000 рубл мешавад бародаро. бо арзон карда мешавад гуфтаги, камтар дигар рақамош дар рои экрани шумо, агар шумо харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бо. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico дӯстони азиз, соли бароиш 1998 судишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1 литрай, коробка передач механикай. мошина сайзитаниш хубай гуфтаги соҳибуш. мошин 1 сола ҳуҷҷат кардаги дорад, балонош миёна, хадавои нормалӣ. мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, нархаш 10000 сомона ба курси имрӯза гирем 65000 рубл мешавад бародаро. бо камтар дигар савдо карда мешавад гуфтаги муомила дорад. рақамош дар рои экрани шумо, агар шумо Daewoo Tico дар кор бошад метавонед дигар маълумота гирем бародаро. агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, дар мо рои кунед, мо пешкаши харидорон мекунем бародаро. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex дӯстони азиз, соли бароиш 2000 судишвориш дизеле, объем мотораш 2 литрай, коробка передач механикай. ҳолати мошин хуб дӯстони азиз, мошин нахадвай, ҳуҷҷатош буд шудаги мошина. мошин қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш 27000 сомона ба курси имрӯза гирем 176000 рубл мешавад. бо арзон карда мешавад, бо савдои хуб дорад. агар шумо харидор бошед марҳамат, варианти алиши ҳам дорад дӯстон. ягон мошини алиши дошта бошед метавонед вариантона пешниҳод кунед. ин буд мошинои фурӯши мо дӯстон. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.